عشقم گو بخونشه ای بچه ای دخونشه ما هم سیفا ما میخواستم گیرم دخشونه ما افتاری تیتی سیفا ما گبزانی مکتب ژورنال پری خویی بده و صداتی ستر کم کم دختره کارا چورتا پرتوفتا گپ و فخر میکردن که گپشان داد شفی مکتب پацанаки машқи качок танадор гардан зан далубой ҷанги разбор пешпеши талпа ва гапзан неки качок ҳози хароб бегардан и гапзани талпа ҳози пеши я бригадир хапайда сояи падар модар дод вояда мактаб кард неки зиндаги миёни сар хулигана қад гапзанора хаб дурон зурора на коленимон бинки пушти панҷараи чанқа па коленимон комимон ранги бачаш да очаю хизмат кардем як ҳафта ёки як моҳ пад забиват кардем модари пири афгор ба пои дарманди бефара суми пенсияшта доруй диле выдачка бара ах хулиган ку братват ку кентои бард мамашкат пири тоқаи кани у братои нарад киёзи бесан рядом не киёзи убохова нуо шавда клуб дар ози қичоқи тёкада неста кенто да кете зур буда ёки торпеда куҷо да биваца кади куҷо буде победа улохои мактаб том сумка қапои ҷанг ози ҷои да расидан ки қине бизаниш занг чӣ хеле бидан набидан калон ба задан шидан неки гапзано ози хапу ва гапзан шидан ҳо дар ягон ҷанг навардош мушти почаша неки ози дар ҷанги зиндагӣ бари очаш дай падар модар калонат кардан ба кадом мақсад ози бари мамашкайтида кие шефи мактаб мазаш гирех надора келине ки бина фишорша надора набера ки буҷи қапоҳоша нест қатиш ба шеки тамин ки нахурокша ай мактаб нагирифта ай ҳаёт мегира урокша барои поступкаи ты свитой ёбиди дареза таамира правильно считать мекни мужик барои поступкаи ты свитой ёбиди дареза таамира да хидат позволят мекни мужик